чанд рӯз аст ки дар толори меҳмонхонаи ҳаят реҷенсӣ омодагӣ ба маросими баргузории интихоби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон рафта истодааст ва имрӯз рӯзи охирон аст ва ду ниҳоди масъул барои баргузории ин маросим Федератсияи футболи Тоҷикистон ва телевизиони варзиш дар ин ҷо омодагӣ мебинем ва ҳоло чӣ гунае ки дида истодаем охирин омодагиҳо барои баргузории ин маросим рафта истодаанд ва мо аз раванди ин баргузорӣ ҳам барои шумо албатта чанд порае хоҳем нишон дод. Дар ин ҷо мана камераҳои телевизиони варзиш аллакай ҷобаҷо шудаанд ва наворбардорони телевизион дар ин ҷо маконҳои худро интихоб мекунанд ва албатта дар берун студияи сайёр истодааст ва масъулине ки ин маросимро баргузор мекунанд ин ҷо охирин омодагиҳои худро бурда истодаанд. дар чанд рӯзи охир ҳамаи шахсҳои масъул ҳамаи нафарое ки барои баргузории ин як чорабини беҳад муҳими бо нуфуз вобаста ҳастанд омодагии ҳамаҷониба дида истоданд ва бовари комил дорем ва умед аз он дорем ки конференсияи навбати Федератсияи футболи Тоҷикистон дар сатҳи баланд баргузор мешавад ва мо ҳама шахсҳои масъул тамоми кӯшишро ба харҷ медиҳем ки конференсияи навбатии мо ба ҳама талаботҳое ки аз ҷониби ҳам Конфедератсияи футболи Осиё, Федератсияи байналмилалии футбол пешниҳод гаштааст, ҳамаи ин талаботҳо иҷро шавад. саломат бошед, муваффақият. дӯстони азиз, акнун меравем ба берун дар он ҷое ки студияи сайёри телевизиони варзиш муҷаҳҳаз шудааст ва албатта он ҷо бачаҳои телевизиони варзиш омодагиҳои худро кайҳо ки шурӯъ кардаанд. ниҳоди дигаре ки ба баргузории ин маъракаи бонуфуз масъул аст албатта телевизиони варзиш ҳам фаъоло масъулини телевизиони варзиш ҳам дар ин ҷо омодагӣ мебинанд ва ман аз маъруфҷон оқилов мехостам бипурсам ки омодагиҳо барои баргузории маросими фардоина чӣ гуна аст. саломат бошед. айни ҳол ҳайати техникии муассисаи давлати телевизиони варзиш омодагии худро барои ташкили ин барнома дида истоданд. барои насби таҷҳизотҳои камера ва дастгоҳи садобардорӣ ва дизайни ороиши ҳамин чорабини омодагӣ ҷиддӣ дида истодаем. мо умедворем ки чорабиниро бо сатҳи баланд мегузаронем ва ин барои мо як масъулияти ҷиддӣ ҳисоб мешавад. муваффақият барои шумо. саломат бошед. мана ин ҷо кормандони Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳам ба насби таҷҳизоти дигар дар ин ҷо гирифтори коранд ва ман аз Фаридун мехостам бипурсам ки Фаридун ҷон ҳоли ҳозир чӣ омодагӣ дида истодаед? салому алайкум. инҳо малбер мебошанд барои аксҳои хотиравӣ давраи соли 2016-2019 мо як чанд акс интихоб кардем ва аксҳои пирӯзиҳои тимҳои мунтахаб мебошанд ва мо дар барои иштирокчиёни конференсияи интихобӣ як гузориш мекунем ва пеш аз оғози конференс барномаиш гузашта мешавад. Фариҷон, дар конференсҳои қаблӣ ҳам ҳамин гуна корҳо буданд ё ки ҳамин сол ин иқдом рӯй даст омад? не бори нахуст мебошад ин. бале. ин идеяе кӣ буд? ноиби президенти Федератсияи футболи Дилшод Ҷурразода. бисёр хуб, муваффақият барои шумо. ташаккур, саломат бошед. имрӯз рӯзи омодагӣ буд, рӯзи охирини омодагӣ ва фардо ҳамин маросими бошукӯҳ баргузории интихоботи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва ноибони ӯ албатта умедвор ҳастем ки дар ин ҷо бо як шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор хоҳад шуд.
дӯстон азиз, то баргузории ҷаласа чанд соати дигар боқӣ мондааст ва чӣ гуне ки дида истодаем, дар ин ҷо охирин омодагиҳо ба шурӯи маҷлиси имрӯза рафта истодаанд ва дар роҳрави толори маҷлисгоҳ як намоише масъулини Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ин ҷо таҳия кардаанд, ки меҳмонон аз он ҳатман дидан мекунанд ва дар қисмати чап бошад, барои меҳмонон дар ин ҷо метавонанд ки қаҳва бинӯшанд ва мо меравем ба толори маҷлисгоҳ ва мебинем ки то кадом андоза ин толор барои баргузории маҷлиси имрӯза омода аст. инак мо вориди толори маҷлисгоҳ мешавем ва усулан мебинем ки дар ин ҷо аллакай ҳама чиз омода аст ва барои меҳмонони ифтихорӣ манам ҷойҳои нишаст муайян шудааст бо исми онҳое ки дар ин ҷо ширкат меёбанд, ба гунаи мисол Исроил Шарипов, Эркин Латипов, мана Тоҳир Нурзода, Шариф Назаров, тренери маъруфи мо, Парвиз Нориён, директори муассисаи давлатии телевизиони варзиш, чемпиони мо Дилшод Назаров. Хулос меҳмонони ифтихорӣ ҳам албатта дар ин ҷо ширкат меварзанд ва бояд бигӯям ки дар як гӯшаи дигар комиссияи ҳисоби овозҳо ва котибот ҷой дода шудаанд ва албатта нақши вежа ва асосиро дар ин ҷо ҳамин монитори бузург бозӣ мекунад, ки дар ин ҷо видеоҳисоботи наворӣ пешкаш карда мешавад. Хулас ҳама он чизе ки барои баргузории як ҷаласаи бошукӯҳ лозим аст дар ин ҷо омода шудааст ва ҳамаи мо мунтазири он ҳастем ки ҷаласа баргузор гардад ва албатта дар роҳрав чӣ гунае ки гуфтем як намоишгоҳ таҳия шудааст, меҳмонон аз он дидан мекунанд ва мо имкон пайдо мекунем ки бо меҳмонони ҷаласаи имрӯза ҳамсӯҳбат шавем ва таассуроти эшонро дар бораи 4 соли футболии Тоҷикистон ки сипарӣ шуд бифаҳмем. Эти 4 года бесследно не прошли. Я думаю, что таджикский футбол шаг вперед сделал. В каком плане? Ну, во-первых, давайте посмотрим. Это количество занимающихся футболом. Начинаем с дворовых, юношей, это настолько увеличилось, много их, детей, все это. Это первое. Инфраструктура сама города намного расширилась, полей много стало, стадионов много. В каждой, если взять областные центры, в каждом областном центре имеется свой большой, где-то в пределах 14-15 тысяч зрителей умещается. Это большой сдвиг. Вот. Ну, если говорить об успехах сборной, юношей, мы и это можем тоже сказать, похвалиться, в принципе, что юноши наши выступили успешно. Значит, национальная сборная, дай Бог, что еще у них осталось 3 игры, я думаю, что они смогут достичь какого-то высокого результата. В общем, я, например, в принципе, как ветеран, могу сказать одно. Я доволен развитием нашего таджикского футбола. мақсади ҳар як даста, мақсади ҳар як мураббӣ тайёр кардан, омода кардани бозингарони ҷавон, наврасон ба дастаҳои миллии ҷавонони наврасон. барои ҳамин бояд қайд кунам, ки беҳуда нагузашт сол, чунки дар ҳайати дастаи наврасон ҷавонон аз ҷумлаи шогирдони мо чандин нафар иштирок мекунанд. ям фикр мекунам, ки як дастоварди хуб аст, як обрӯ ва репутатсияи дастаи клуби футболи Хатлон аст ва фикр мекунам, ки барабас нагузаштанд. бисёр корҳое буданд, ки дар ин ҷода анҷом дода шуд нисбати дастаи ҳайати асосӣ, нисбати дастаи ҷавонон ва камбудиҳо албатта ҳаст, бекамбудӣ намешавад ва дар оянда ҳаракат мекунем, ки боз корро ҷоно кунем ва мақсади асос дар назам гузорем, ки бозингарони ҷавони навраси болоқадро ба ҳайати дастаи ҷавонони наврасони мунтахаб омода созем. як марҳила гузашт 4 сол. хуб, ба андешаи шумо барои футболи мо чӣ дод? албатта пеш аз ҳама баромади дастаи наврасони мо дар бозиҳои ҷоми чемпионати Осиё ва дар иштирок дар бозиҳои чемпионати ҷаҳон ин яке аз чизҳои фаромӯшнашаванда буд. як натиҷаи хуб барои футболи тоҷик буд, ки дастаи наврасони мо тавонистанд ки рохат ба ҷоми ҷаҳон гиранд ва бори дигар ҳам футболи тоҷикро дар ин мусобиқот маъруфӣ кунанд. яке аз рӯйдодҳои дигаре ки дар ин таи 4 сол
ба вуқӯъ пайваст. Албатта дигар бора баргаштани дастаи равшани кӯло ба лигаи олии мамлакат буд. Ба ҳоли ҳозир намояндаи дастаи равшан Акрам Ҳусейнов дар инҷо ҳузур доранд ва ман мехостам ки таъссуроти худро бигӯянд аз ин 4 сол, аз ин марҳилае ки гузашт. хеле ки Ҳабибуллоев Маҳмадҷон қайд карданд, 4 солда дастаи ҷавонои мо ба чемпионати ҷаҳон иштирок карданд. Ин хеле як дастоварди бузург аст ва имсола ин дастовардҳои дастаи равшани мо ҳам дар 4 сол мо ҳам соҳиби ҷом шудем, ҳам соҳиби рохат ба чемпионати ба лигаи олӣ гаштем ва рохат ба ҷоми бозиҳои Осиё гаштем. Ин хеле ҳам дастоварҳои бузург аст. На самом деле это поддержка, конечно, непосредственно Федерации футбола. Очень много сделано, скажем, элементарно. Это в плане проводили сборы, турниры в этом, как и в Гулистоне. Вот, обеспечивали экипировкой, да, испанской фирмы Джома. Также по окончании сезона все клубы, занявшие места, они получали бонусы, приличную сумму, опять же, от Федерации футбола. Вот. То есть, что могу сказать, если сравнить с прошедшими годами, да, скажем, 2010 там, или, не знаю, 2000, то в несколько раз, скажем, намного уровень стал высокий. То есть и работа федерации тут ясна, вот, потому что очень много делают, то есть и стараются, и мы видим, что сегодня какие еще проекты грандиозные строятся и в плане, чтобы футбол развивался, потому что наша задача продвигать футбол вперед, воспитывать молодых талантов и в целом молодежь, потому что футбол это, скажем, тоже одна из таких ключевых вопросов воспитания молодежи и юношей. мусаллам аст ки мо имрӯз аз 4 соли фаъолияти Федератсияи футболи Тоҷикистон натиҷагирӣ мекунем. Ба андешаи шумо хуб чӣ корҳоро тавонист анҷом кунад федератсия? Федератсия футбол бисёр корҳои бузург кардааст. Ман бо тамоми ҳастиян гуфта метавонам ки дар давоми ин 4 сол бисёр барномаҳо тарғизӣ шуданд. Яке ман гуфта метавонам ки дар давоми ин 4 сол Федератсияи футболи Тоҷикистон ба қадамҳои бисёр мустаҳкам ба пеш рафт. яъне ки як такурси бисёр хуб барои оянда гузошт ва боварӣ дорам ки аз ҳамин такурсие ки мо гузоштем дар 4 соли ки гузашта буд, дар ояндаи наздик ҳамин ҳам дастаҳои миллии мо ва ҳам Федератсияи футбол барои минтақаҳо ва барои наврасону ҷавонон бисёр корҳои бузургро хоҳад кард. Хочу поблагодарить президента Федерации футбола Руслана Эмомали в том, что посмотрите, сколько было построено площадок. Во-первых, это для нас, это, знаете, какой стимул, какой для нас престиж, для нас тренеров. Очень был хороший выбор и игроков, в ребят. То, что показало, то, что мы с этими ребятами работая, вывели их на чемпионат мира. Вот то, что вот при работе президента Руслана Эмомали. А что ожидаем? Что ожидаем? Ожидаем, чтобы почаще выступать на чемпионате мира. Есть надежда, да, большая? Конечно, всегда надеемся, умирает последний. Мы всегда надеемся. Всегда это благодаря и нашему президенту, то, что он большое тоже внимание уделял именно спорту. Как я объяснял в некоторых интервью, я говорил, что он смотрел за каждыми нашими матчами. Это не каждый президент такой может сказать, когда он нам высказал нашу суть, в чем еще, какие проблемы, в чем физическое качество, тактическое. Я очень благодарен, поэтому будем надеяться на лучшее. Футзали мо умуман бисёр рушд карда. Дастои ғолибони чемпионати Тоҷикистон ба мисли DC Invest, Sipar, Soro компания дар ҷоми қаҳрамони Осиё иштирок карданд. Дастаҳо дар чемпионати Тоҷикистон серия проба ин дастаҳои касбӣ солҳои охир рақобатпазир шуда истодааст. На танҳо як даста ҳамчун пештараки пеш аз мусобиқот мешуд гуфта ки он чемпион мешавад, ғолиби чемпион мешавад. Ҳозир дигар дастоҳо нест, рақобатпазир ҳастанд ва оҳиста рушд карда истодааст. Мунтахаби Тоҷикистон дар чемпионати Осиё иштирок кардааст ва соли дигар низ мо дар охири моҳи апрел дар чемпионати Осиё иштирок мекунем. Мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон низ дар чемпионати Осиё 2 бор иштирок карданд ва умуман таваҷҷӯҳ ба футзал бисёр шуда истодааст ва умедворем ки дар солҳои оянда беҳтар мешавад ва дастаҳои мунтахаб ва клубҳои мо ба як нишондодҳои хубтар мерасанд. Очередные 4 года проходят, и вот сегодня у нас такой мини-праздник. Будут очередные выборы в президенты Федерации футбола. И хочется итог маленький подвести за эти 4 года. Очень приятно, что выбранная стратегия нашего президента Федерации Рустама Эмомали
непосредственно касающаяся женского футбола, себя очень оправдала. Он планомерно ввел в нашу жизнь футбольную женскую такое мероприятие, как Высшая лига. В этом году мы даже участвовали в 3 категориях возрастных. И обороты женский футбол набирает. Очень приятно, что те обещания, которые плавно так внедрил наш президент, все сошлось, все воплотилось в жизнь. И на самом деле даже среди игровых видов спорта в Республике Таджикистан футбол занимает женский непосредственно первое место. То, что вот эти детские площадки, то, что новые стадионы, тем более сейчас какой прекрасный стадион, дай бог мне дожить, как говорят, посмотреть на него, на 30 тысяч, крытый, со всеми условиями. Это ко многому обязывает тех, кто будет играть. Я думаю, что они должны соответствовать тому, что им создают. Поэтому я желаю им успехов в будущем и побед. Албатта дар давоми 4 сол бисёр корҳо бо дастгирию кӯмаки роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон барои пешрафти доварӣ дар мамлакат анҷом дода шуданд ва гуфтан ҷоиз аст ки дар давоми бисёр солҳо мо доварони элитаи конфедератсияи футболи осиё надоштем. маҳз дар ҳамин марҳила ба мо муяссар шуд ки се довари мо ба панели элитаи конфедератсияи футболи осиё шомил шаванд. Инҳо Насрулло Кабиров, Гулмуроди Саадулло ва Саёҷон Зайниддинов. Якҷоя бо 3 довар 6 кӯмакдовар низ ба элитаи Африка ворид шуданд. Ин хеле натиҷаи хуб аст, чунки солҳои дароз мо чунин доварро надоштем. Доваре ки дар хориҷ доварӣ карда меояд, таҷрибаи дигар дорад, таҷрибаи берунро ба мо мебиёрад ва таҷрибаи ҷадид, ҳозиразамонро. ва ин албатта боиси хушнудист. Гуфтан боз таъкид кардан мехоҳам ки дар масъалаи футзал низ доварон ба фифа шомил шуданд ва онҳо роҳхат гирифтанд ки барои ба элита гузаштан аз имтиҳон гузаранд ва шомили элита шаванд. Ҳамчунин мо 2 довар духтар дорем ки бонувон, 2 бону ба онҳо низ аъзои доварони фифа ба шумор мераванд. Ин хеле боиси хушнудист ва мо пеш аз ҳама мақсад гузошта будем ки географияи довариро васеъ кунем, чунки мехоҳем дар ҳар шаҳру ноҳия, дар ҳар вилоятҳо, дар деҳаю деҳотҳо бояд ки шахсоне ки дарс гирифтанд, яъне касбӣ ҳастанд, доварони касбӣ ҳастанд, доварӣ кунанд. Ин мақсади асосӣ, яъне боло бурдани сатҳи футболи тоҷик. конфронс бо садо додани суруди миллии Тоҷикистон оғоз гардид. сипас видеонавори фаъолияти 4-сола ҳамчун ҳисоботи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ба ҳозирин пешкаш карда шуд. дар ин давра дар шаҳрҳои Кӯлоб, Бохтар, Конибодом, Исфара, Гулистон, Турсунзода, Роғун, Ҳисор, Душанбе, Хорух ва ноҳияҳои Данғара, Дарвоз, Нуробод, Рашт ва Ховалинг 24 майдончаи футболи хурдӣ ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ сохта ба истифода дода шуд. фаъолияти Академияи футболи Федератсияи футболи Тоҷикистон дар шаҳраки алмосии шаҳри Ҳисор идомаи мантиқии рушди футболи наврасон дар Тоҷикистон маҳсуб меёбад ки дар он 2 гурӯҳи мукаммал якбора бо машқҳои муосири футбол
фаро гирифта мешаванд. 23 нафар футболбозони ояндаи мамлакат аввалин шуда ин боргоҳи ҳунарро бо муваффақона хатм намуданд. яке аз падидаҳои беназир дар давраи ҳисоботӣ ин ифтитоҳи шабакаи телевизионии футбол дар мамлакат мебошад ки тавассути он тамоми мусобиқоти дохилу хориҷи мамлакат инъикоси васеъи худро дар қаламрави кишвар ва берун аз он пайдо намуд. рушди футболи кӯдакону наврасон бесобиқа буда раванди кори босамар заминаҳои таҳкими соҳаро дар манотиқи ҷумҳурӣ ба миён овард. ин буд ки аз ҷониби роҳбарияти конфедератсияи футболи осиё федератсияи футболи тоҷикистон ба ҷоизаи беҳтарин лигаи кӯдакону наврасони осиё дар миёни 46 кишвар сарфароз гардид. комёбии арзандаи мунтахаби наврасони 17-солаи тоҷик дарёфти медали нуқраи чемпионати осиё маҳсуб меёбад ки ин рӯйдоди фаромӯшнашавандаро мардуми тоҷик бо рӯҳияи болида истиқбол гирифтанд. маҳз ҳамин муваффақият буд ки ҳайати мукаммали мунтахаби наврасони ҷумҳурӣ ба ҷоизаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ шарафёб шуданд ки аз замони таъсиси ин иқдом бори аввал аст ки тими футболи ҷумҳурӣ соҳиби ҷоиза мегардад ва ишғоли зинаи панҷум дар марҳилаи ниҳоии чемпионати осиёро яке аз муваффақияти ҷавонон дар футболи ҷумҳурӣ номидан мумкин аст. дастаҳои аз 21 то 23 сола низ дар ин давра 6 вохӯрии санҷишӣ доир намуда дар 18 мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ ҳам иштирок намуданд. тими миллии футболи мамлакат 13 маротиба бо мунтахабҳои мухталифи кишварҳои қораи осиё бозиҳои дӯстона анҷом дод. ҳамчунин иштирок дар 23 мусобиқоти бонуфузи расмии байналхалқӣ низ ба қайд гирифта шуд. дар ҷамъ мунтахабҳои футболи ҷумҳурӣ дар ин давраи ҳисоботӣ 46 бозии дӯстона ва 138 вохӯрии нуфузи байналмилалӣ доштаро доир намуданд. дар мамлакат бори нахуст чемпионати кишвар миёни бонувон ва наврасони 15 сола роҳандозӣ шуд ки дар 2 соли охир 16 тим ширкат намуда дар умум 210 бозӣ ба таври системаи маъмули рафту баргашт баргузор шуд. федератсияи футболи тоҷикистон бо мақсади баланд бардоштани дараҷаи тахассусӣ ва такмили маҳорати мураббиёну доварон нозирону менеҷерҳо ва дигар нафарони соҳаи футбол бо даъвати мутахассисони федератсияи футболи байналмилалӣ ва конфедератсияи футболи осиё 74 семинари ҷумҳуриявию байналмилалӣ доир намуд. тими миллии футболи мамлакат 13 маротиба бо мунтахабҳои мухталифи кишварҳои қораи осиё бозиҳои дӯстона анҷом дод. ҳамчунин иштирок дар 23 мусобиқоти бонуфузи расмии байналхалқӣ низ ба қайд гирифта шуд. мусобиқа миёни дастаҳои лигаи якум дар 2 марҳила сурат гирифта дар он соли 2016 13 даста, 2017 12 бошгоҳ, солҳои 2018 ва 2019 14 даста дар мубориза барои ҷоизаҳои ифтихорӣ дар маҷмӯъ 640 дидор анҷом доданд. дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми конфедератсияи футболи осиё дар 4 соли гузашта бошгоҳҳои футболи ҳосилот, хуҷанд ва истиқлол тоҷикистонро дар қора намояндагӣ намуданд. лигаи касбии футзал давоми 4 сол бо иштироки 8 даста аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат 404 бозӣ баргузор намуд ки дар натиҷа дастаҳои DC Invest, Сипар, Сорокомпания ба дарёфти ҷойиҳои аввал мушарраф шуданд. мунтахаби бонувони миллӣ, олимпӣ, 15, 16 ва 23 солаи ҷумҳурӣ низ дар давраи сипарӣ гардида аз мардон қафо намонда дар 48 мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ ва бозиҳои осиёии ҷакарта ширкат варзида аз таҷрибаи хуби чорабиниҳои сатҳи бошукӯҳ бархурдор шуданд. бо баррасии масоили дигар вакилони ҷаласа аз рӯи масъалаи навбатӣ номзадии Рустами Эмомалиро ба симати президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон якдилона дастгирӣ намуданд.
ин нуктаро бояд гуфт ки аз рӯи таҷрибаи кунунӣ номзадии як нафар бо кафкӯбиҳои бардавом дастгирӣ меёбад. баъди интихоб муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз дастгирии ҳозирин сипос намуда ба масъулин ҷиҳати рушди футбол дар 4 соли оянд дастурҳои лозима доданд. дӯстони азиз, баъд аз баромади президенти тоза интихоби Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кори конфронс 15 дақиқа танаффус эълон карда шуд ва баъд аз он мутобиқи регламенти мавҷуда ноибони президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон интихоб мекарданд. президенти тоза интихоби Федератсияи футболи Тоҷикистон Хуршед Мирзоро ба вазифаи ноиби аввал Дилшод Ҷуразода ва Алишер Уруновро ба симати ноибони президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон пешбарӣ намуданд. вакилони конфронс номзадии ин сегонаро ҳамаҷониба дастгирӣ намуданд. дар охир аз ҷониби вакилон аъзои кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон интихоб карда шуд. бо ҳамин конфронси интихобии ҳисоботии Федератсияи футболи Тоҷикистон ба кори худ анҷом бахшид. ҳамакнун ин ниҳоди футболии ватанро 4 соли пурмасъулият дар пеш аст ва умед аст ки дар ин давра низ футболи ватанӣ ба марҳилаи нави рушд ворид шуда ба муваффақиятҳои назаррас ноил мегардад.